дилшод назаров 20 солбоз троллейбус меронад. мегӯяд солҳои пеш набуди шароити хуб гоҳе на танҳо боиси нороҳатии мусофирон, ҳатто боиси ҷанҷоли лафзӣ миёни мусофирону ронандаҳо мешуд. рӯзои кишидагӣ ки бебарқ мондагием дар ҳамин раҳ ҳар мусофиро ҷанг мекарданд, чӣ мекарданд, тоқат мекардему кор мекардем. дар нимаи роҳ мондани троллейбусҳо ва асабонияти мусофирон барои пойтахт кори ғайримаъмулӣ нест. ман бисёртар мегаштам, дар соҳаи нақлиётам кор кардам. ин ҳолатҳо бисёр мешуд ки мисол сим канда мешуд, мусофирон дар таи борону барф дар мобайни роҳ мемонданд ва бо дигар то омадани дигар нақлиётҳо хеле азоб мекашиданд. шаҳрдории Душанбе барои беҳбуди вазъи мусофиркашонӣ дар роҳҳои пойтахт ки борҳо мавриди интиқод қарор гирифтааст, мехоҳад троллейбусҳои беноқил ворид намояд. ба қавли бахши нақлиёти шаҳрдорӣ дар назар аст троллейбусҳои беноқил охири моҳи март вориди Душанбе шаванд. троллейбусҳои беноқил аз Беларус ба Тоҷикистон оварда мешавад ки нархи ҳар кадоме $250,000 амрикоиро ташкил медиҳад. ба қавли масъулони ҳукумати пойтахт троллейбусҳо бо маблағи Бонки Аврупоӣ таҷдид ва рушд харида мешавад. масъулон мегӯянд фаъолияти троллейбусҳои бидуни ноқил метавонад мушкили танбашавии нақлиётиро дар роҳҳои пойтахт ҳал кунад. ин навъи троллейбусҳо то 15 километр беноқил ҳаракат мекунанд. троллейбус ки маъмулан бо қувваи барқ ҳаракат мекунад, як нав нақлиёти аз ҷиҳати экологӣ камзарар ва ҳам каммасраф дониста мешавад. троллейбус ду линии дорад, ҳам симора нигоҳ мекунем, ҳам замина нигоҳ мекунем. ду тарафа автобус чи як раҳра нигоҳ мекунем, рафтан мегирад. мо ҳам замина нигоҳ мекунем, ҳам сима нигоҳ мекунем. мо ду раҳ дорем. феълан дар шаҳри Душанбе 105 троллейбус ба хидматрасонии мусофирон машғул аст. ба қавли мақомоти Душанбе дар сурати натиҷаи хуб додани кори троллейбусҳои беноқил, шумораи троллейбусҳои ноқилдор эҳтимол коҳиш дода шавад. Шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе.